ҳукумати тоҷикистон шеваи андозгирӣ аз кори патентиро тағйир додааст. ин қарори ҳукумат ки рӯзи 7 апрел расман мунташир шудааст ба даромад ва тарзи кори даҳҳо тоҷиру соҳибкор ки то ҳол бо гирифтани патент фаъолият доранд таъсир мекунад. ин эҳтимол низ ҷой дорад ки як қисми онҳо умуман аз соҳибкорӣ даст кашанд. ҳоло кумитаи андоз аз тоҷирон талаб дорад ки барои идомаи корашон ба ҷои патент шаҳодатномаи дорои шартҳои махсусро гиранд. дар акси ҳол онҳоро ҷарима хоҳанд кард. соҳибкорон то ҳол барои оғози корашон аз мақомот патент ё шаҳодатнома мегирифтанд. акнун шаҳодатнома бо шартҳои махсус низ пешбинӣ шудааст. тибқи қонуни мазкур ва санадҳои меъёрии зерқонуние ки аз қонуни мазкур бармеояд ба он мутобиқ карда шавад ва қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 451 аз 31 август соли 2012 аз кодекси андоз ки санаи 17 сентябри соли 2012 қабул гарда буд аз он бармеомад. бинобар зарурат омад ки ба муқаррароти қарори мазкур ҳамчун санади зерқонунӣ тағйирот ворид карда шавад. ҳадаф аз ҷорӣ намудани ин дигаргуниро намояндагони кумитаи андоз пешниҳоди як нав имтиёз ё дастгирӣ ба соҳибкорон меҳисобанд. бар асоси муқаррароти нав доираи фаъолияти онҳое ки мехоҳанд бо патент кор кунанд маҳдуд шуда бештар ронандагони мошинҳои боркашу мусофиркаш ва барои бархи хидматрасониҳои техникӣ дарёфти он пешбинӣ шудааст. тоҷирон ки то ҳол бо патент кор мекунанд минбаъд бояд шаҳодатнома бо шартҳои махсусро гиранд. бо гирифтани ин санад вазифадор мешаванд ки дастгоҳи назорати хазинавиро ҳам насб кунанд ва ҳам аз ҳисоби коргари кироя низ андоз диҳанд. бархе аз тоҷирон ки аз чунин дигаргуниҳо огоҳӣ ёфтаанд мегӯянд бо ҷорӣ гардидани қоидаҳои нав табиист ки сандишу тафтишҳои мақомот бештар мешавад ва ин бар зарари онҳо хоҳад буд. тӯли чанд соли равон мо ба патент яъне кор ва фаъолият мекунем. 500 сомон патент андоз месупорем ва хуб мешуд ки пешниҳоди соҳибкоро ин буд ки ҳамин патент бо ҳамин ба патент ҳамун шаҳодатномаро иваз нанамоянду ба патент соҳибкоришонро бурда тавонанд. коршонро идома диҳанд. бале, корашонро идома диҳанд. фаҳмо. ин барои чӣ соҳибкорро чунин пешниҳод карданд? чун ин патент шаҳодатнома ягон фарқият доранд? бале бародар, вақте ки ҳангоми шаҳодатнома мешавад, шаҳодатнома барои соҳибкоро аз тарафи кумитаи андозам бисёри бад баланд мекунад шаҳодатномаро ва ин ба соҳибкоро қаноат намекунанд. соҳибкорони инфиродӣ ӯҳдадор шуданд ки дар фурсати хеле кӯтоҳ то 1 июли имсол шаҳодатнома бо шартҳои махсусро дастрас кунанд. коршиносон бар инанд ки ҷорӣ намудани қоидаи нав дар низоми андозбандии соҳибкорон як роҳи дигари пур намудани буҷаи давлат буда иддаои ҳар гуна сабукӣ ба бахши соҳибкориро зери сувол мебарад. феълан ҳаҷми андоз тариқи шаҳодатнома бо шартҳои махсус ҳамон тавре ки дар патент пешбинӣ шудааст боқӣ мондааст, вале бархе тоҷирон аз он нигаронанд ки бо гузаштан ба ин низом аз ҳисоби наздиконашон ки ҳангоми кор ба онҳо кӯмак мекунанд ҳамчун корманди кироя сабт шуда бештар андозбандӣ мешаванд. тибқи иттилои расмӣ дар тоҷикистон зиёда аз 300 000 субъектҳои хоҷагидори амалкунанда бо назардошти ширкату корхонаҳо ва соҳибкорони инфиродӣ амал мекунанд ки бахши аъзами онҳо корашонро бо патент пеш мебаранд. бинобар омори расмӣ дар як соли охир дар кишвар кори беш аз 20 000 соҳибкор қатъ шудааст ки як далелаш ба гуфтаи таҳлилгарон тафтишҳои беасосу пайдарпайи мақомот аст.